мушкилот дар чист ки баъзан нафарҳо донишгоҳро бо баҳои аъло мехонанд, китобҳои бисёр мехонанд, чаро наметавонанд оддитарин мушкилоти зиндагии худро ҳал созанд? Мисол бигем аз роҳе ки илм то таҷриба то профессионализм 1000 қадам. бадтарин одатҳои инсонҳо барои рушд накардан аз нигоҳи шумо. Одам бояд болои ҳамон таланти худододаш кор кунад, ҳавая аттачид кунад, ҳавая бақоват кардан. Маҷбур. Не ки ин мехоҳад духтур шавад, мебаранаш мегӯ актёр бояд шавӣ. Не ки вақте ки ҳамин илми худаша бозораша сохта натод, вай камбағал мемонад. ҳамон ҳунари худаш ба бозораша сохтан тавонистанаш дар кор. Чун мушкилот дар ин ҷо дигар айман мисол ҳамин барои дохил шудан хайр маблаға наметиҳам баъд ё банд роҳнамоӣ намекунанд, лекин чизе ки ту хоҳӣ нахоҳӣ фалонча зам мекунӣ, хоҳӣ нахоҳӣ фалонча шавҳар мекунӣ, хоҳӣ нахоҳӣ фалонҷо мери кори. барномаи боварӣ ва рушд бо устод Саимурод Давлатов. устод, як чизи дигар ки ман дар шумо мебинам, чанд вақт ҳамин савола мардумам мегӯм, шумо мегӯед хуб ҳамеша мардумро бо китоб хондан даъват месозед. Бале. мушкилот дар чист ки баъзан нафарҳо донишгоҳро бо баҳои аъло мехонанд, китобҳои бисёр мехонанд, чаро наметавонанд оддитарин мушкилоти зиндагии худро ҳал созанд? ин аз вобастагӣ он дорад ки кадом китобҳои мехонад. Агар Самаки Айёра хунда гардад, вай илме ки он китобҳое ки вай мехонад, мисол Фантамас хунаду, Самаки Айёр хунаду, Воровзакона хунда гардад ё ки роботои Умар Хайёма ҳозирам хунда гардад, ҳамон шеърдон мешавад, ғазалдон мешавад. Фаҳмидед? Не ки вай ҳамон чиза ҳаёт ба табдиқ кардан вай дигар. Ако фаҳмидед? Барои ҳамон вақте ки одам китоб мехонад, бояд ки китобе интихоб кунад ки ҳамон китобҳое ки соҳи худаш ба мувофақатш кунад. Мисол ман агар мисол гӯям инженер бошам, ҳамин соҳи худам бисёртар китоб хонданам дар кор. Агар ки классика хунам, фалсафаи вай ман ба нуқтаи нигоҳ ман бақувват мекунад. Не ки мутахассиси ман намекунад мана. Фаҳмидед? Барои мутахассис шуда ҳамон соҳи худ ба китоб хондан дар кор. Ман фаҳмидан дар кор. Мана мисол агар ки ман доимо фақат китобҳои шеърӣ хунда гардаму вай китобҳо ман нишон намедиҳад разитка сохта наша. вай чизҳо дигар чизе ман ба тарбия мекунад. Нигоҳама тарбия мекунад, фалсафаи ҳаётама бақувват мекунад, мана духовне, рӯҳан бақувват мекунад. Не ки мутахассис намекунад. ин дута чӣ барои ҳамон одаме аст ки китоб мехонаду, мисол мумкин мактабиёна аълочи хундагай, не ки вақте ки ҳамин илми худаша бозораша сохта натод, вай камбағал мемонад. ҳамон ҳунари худаш ба бозораша сохтан тавонистанаш дар кор. Агар ки шумо ҳамин сантехники бақувват бошеду бозори худатона сохтан натонед, чӣ фоида ин? Духтуре бақувват бошеду як кас тарбия накунед, як кас табобат накунед, чӣ фоида ин? Омӯзгори бақувват бошед, як фарз, як шогирд набароред, чӣ фоида ин? Ҳиче. Барои ҳамон одам касе ки китоб мехонад, бояд ҳамон китоб хонда амалӣ кардан дар кор. Хонад, амал кунад ки ҳамон илм таҷриба башавад, баъд ақл пурра мешавад. Мисол гӯем аз роҳе ки илм то таҷриба то профессионализм 1000 қадам. Ман ҳамин илма гирифтед, хундед, мумкин 100 бор мекунед, аз 100 боре кардагитон 5 бораш натиҷа метиҳад, 95 бораш натиҷа наметиҳад. барое ки ин 100 бора кунед, мумкин ки 1000 қадам бозадан дар кор, ки баъд вай ба омада расед натиҷи профессионал шавед. чунки ин 100 қадам задед, 2 сол 3 сол гузашт. бо мумкин чӣ? Ман 26 сол аст ки кор карданам мардум қатӣ. Нав мефаҳмам чӣ хел кор карданам. Дар 26 сол. Нав дарк мекунед, а? Нав ман худама профессионал ҳис мекунам. чунки ин кор ҳазил нест. любой соҳа ҳамин хел. духтуре ки 5 сол кор кардагиа, ҳеҷ маҳал вай таҷрибаи кори 20 сола кор кардагиа надорад. ва оне ки мисол агар пастанам болои нигоҳ кунед, духтурӣ кор кунад, бо болои худаш хонад, кор кунад, хонад, чизҳои нав буромадагиа омӯзад, технология нава омӯзад, венедрит кардан гирад. 20 сол 25 сол агар ки вай доимо ҳам омӯзад, ҳам кор кунад, ҳар сол як бор ду бор хондан баравад. ин духтур беҳамто духтури бақувват мешавад. ин духтур, ман ҳамин духтуре ки ҳар сол як моҳ болои худаш рафта хонад, технологияи нав, чизҳои нави пайдо шуд, аспирантура хонад, дигар чизҳо. Агар 10 моҳ кор кунад, 1 моҳ хонад, 10 моҳ кор кунад, 1 моҳ хонад. баъд аз 20 сол ҳамин одам ба ин яке аз дунё на уровне стати дунёи профессор шуда мебаравад. чунки вай ҳам илм, ҳам таҷриба, ҳам илм, ҳам вай профессионал. барои ҳама илм то профессионал 1000 қадам.
як рӯз ба намешинин чи дуруст устод ҳаминҷа як чизи дигар ман бисёр мушоҳида мекунам дар ҳаминҷо ҳамин нафарҳое ки намехоҳанд як самта ҳамчун касб интихоб кунанд лекин як муҳите ҳаста ки ҳамин касба ту бояд ҳамин хел шавӣ ҳамин самт ба падару модар ҳаста ё додар ҳаста ту бояд ҳамин чӣ шавӣ гуфта маҷбур лекин ин мехоҳад духтур шавад мебаранаш мегӯ актёр бояд шавӣ не шумо бояд ки ҳамон самте интихоб кунед ки худованд ҳамон таланти худо дода шумо ба додагӣ аст ҳамона интихоб кунед ҳамон чизе ки шумо ба таланти худованд додагӣ ай ҳавая инкишоф диҳед шумо ба гапи падару модар додару хоҳар ин гапҳо нагиред бояд ҳамон направление баравед ки ҳамон чӣ ба худованд шумо ба додагии табиататон ба фаҳмидастоди агар ки ҳавая кунед муваффақ мешед дигар кора кардед муваффақ намешед шумо як средни мемонед мисолро мегӯяд ки тунҷира хештабор аст тағот аст туя корба мегирад ё ки туя корба мемонад ё ки чӣ ин гапҳои кӯҳна гапҳои 200 сол пеш гапҳои асри гузашта гапҳо одам бояд болои ҳамон таланти худододаш кор кунад ҳавая аттачид кунад ҳавая бақоват карда равад ҳавая бақоват кард всё ҳавая уже аста ки ту ҳамин гени гуфта кия мегӯн медонед ки гени ҳамон одаме ки талант на своём месте таланташа худо додагӣ не ки ҳамон таланта ҷои даркорӣ ба истифода бурданад ана ҳавай гени тамом вай гени ягон чиз дигар не дигаро мегӯянд вай худо дод бале ту бам худо додагиай вай бам ман бам ҳама ба худо додагиай не ки баъзе одамо ҳамон таланта дигар ҷои истифода бурданай гени ҳамон одаме ки таланта ҷои худаш ба истифода карда истифода мекунад чун мушкилот дар ин ҷо дигарай ман мисол ҳамин барои дохил шудан хайр маблаға наметиҳам баъд ё банд роҳнамоӣ намекунам лекин чизе ки масалан ман хостам ту равӣ ман туяд спонсорӣ мекунам сарпарастӣ мекунам ин нигоҳи падару модар кӯҳнаи падару модарои пешӣ ин нигоҳи кӯҳна падару модарое ки мисол 50 ба ҳастанд 70 ба ҳастанд ҳамин хел нигоҳ дорад аз 80 ба 100 ба ҳамин хел нигоҳ дорад лекин чиз аста нест мешавад пештартар чӣ хел буд ту хоҳӣ нахоҳӣ фалонча зам мекунӣ хоҳӣ нахоҳӣ фалонча шавҳар мекунӣ хоҳӣ нахоҳӣ фалонҷо мери конӣ ҳозир ин чи аста нест шуда истодааст чиба чиба ки мардум ба фаҳм шудааст ки намехоҳад ки ҳаёти фарзандаша сӯзонад як думашин ки вай ҳамон фарзанд маҷбур кун ки тура фалонҷо хон вай серамно намехонад хонатам ки кор кардан наметавонад муваффақ шудан наметавонад серамно хонатам ки ҳамон соҳа ба вай муваффақ шудан наметавонад барои ҳамин падару модар бояд ин чиза аста қабул кунад ман гум мекунам ки аста вуҷуд ин чиза одамо фаҳмида истодаанд тавсияи шумо яъне ки бояд ҳамон касбе ки мехоҳад касбе ки ҳавасат аст орзу дорӣ дарунат ба алов метиҳад дарунат гарм мекунад қувват метиҳад ҳавай барафта хон тамом саломат бошед нигоҳ кун хофиз мегӯяд ки хофиза сухан шумааст ки ҳар киро баҳри коре ҳар касеро баҳри коре сохтанд дар дили ӯ меҳру андохтанд меҳри ӯро дар дилаш андохтанд ана дидед ин сухан не ин ҳамон чизе ки ҳозир мо гуфтанем ҳамин гап аст ки вай худованд ҳамон чиза барои ҳамон кор сохтагӣ барои дигар чиз дигар сохтагӣ не ҳамон кор ба вай муваффақ шудан метавонад шумо гиред ки не ту лётчик шав вай наметавонад шудан ҳар касеро баҳри коре сохтанд саломат бошед устоди азиз зинда бошед устод як чизи дигар бадтарин одатҳои инсонҳо барои рушд накардан аз нигоҳи шумо кадомҳоянд хислати бад бадтарин ин хислати бад грубе будан муносибат наметавонад сохтан дурӯғ мегӯд ҳама одамо мисол падвадид мекунад одаме ки ту ба бовар кард ту падвадид кардӣ як бор ду бор кардӣ тамом ба одамо дигар намехоҳад қати ту ҳамкорӣ кунад ту дастгирӣ кардан наметавонад ман ҳамин хулоса кардам ки ҳамин одамое ки табақаи пеш барафтагӣ боло барафтагӣ аз ҳисоби чӣ боло барафтагӣ беҳад точни конкретни сухани гуфтагиша мекунад обязательства гирад исполнят мекунад ваъда тиҳад вафо мекунад амонат ба хиёнат намекунад суханаш аз печати қонунам бақувваттарай ҳамин дасташа тиҳад ва ҳамон чӣ бояд шавад тамом ҳамин одамо репутатсия бақувват сохтагӣ ҳамин ҳисоб ҳамин чӣ ин одамо дигар кардагӣ ҳамин чӣ дигар кардагӣ ҳамин чиза худ ба тарбия кардан ёд гирифтан дар кор тамом одамои несериёзна қати кор кардан дар кор не тамом дур шудан дар кор чунки во несериёзнан вақтат мерад энергият мерад мушай мекунад ба отуба ман ин чиза дар сад устод гапи шумо дуруст қабул мекунам камтар як чи илова мекунам як корхонаи як бародар кушод баъд шартнома қамрои шарикони иқтисодӣ баст печат мӯҳр зад бировар гуфт ана ин гап ана он нафаре ки сармоягузорӣ мекарду шарики иқтисодӣ буд
ва як нафар дигар гуфт ҳамин кор ба ту розӣ ҳастӣ? гапи ту гуфт аз ин мӯҳру печат барои ман болотар, барое ки ту дар гапа ҷавоб гуфтагӣ ҳастӣ. бале дар репутатсия беҳад зарур. муҳим аст устод. این فوندامنت اگر همون ساختن نتونستن نمیشه.